Musiqi.tg taqdim mekунад. Айтим шонемси касе ки як чира баён кардан мехоҳад ки ягон ишқи рӯи замин ба ишқи модар баробар шида наметонад. Модар бо чашмои тартақоқ ки ба нуки рӯи молот нашидам фарзанде ки ба ашкун пота шуштам молам зери ниқоби сохта ба дастот дар 25 сол ман бачо кардам хидмат ҳами кӯдака 25 сол дар замини шӯри ишқ хазон шид навдай дарахта дар номаи меҳри тма ҳарфи калони сархатта ма варақи тар ба ашки ты ҷазир шид ҳусни хат ты алишкади баҳрима ба пири ҳусни хат борони лаънат ба сарам рез модари ба армонам ки хуфта зери хок буфама ки пушаймонам дар ҳаёт ма ишқа мондам ай ҳама боло ба худ лаънати дунё ба ма ки надонистам ишқи модар ба меди тира бурдам ба фата модар ба кафан рафт охирон лаҳзаҳои ҳаётда бемеҳри фарзанд ба меди тира рӯй тахт барам модар рӯи тобуд рафт охирон лаҳзаҳои ҳаётда бемеҳри фарзанд ман пушаймонам очаҷон худои сар кӯдакшам идоф иҷро кунам ай даҳам роварда суханша боло риштаи ёрзуҳошта бишам сӯзане ки датан либоси ёрзу дуза либоси армоне молота баска соқи мастам ки бастам кӯи банди ғамда даста пом дара ҳафгори хаста ҳол даста гилда даст интизор бидам шашаби дароз бачам биёй ты қабул не қабул бидозию Ohoća dnyo ba nohuni podmetem neki dershit Baqaje të gharki mehre o qaqon gharki sershi Shab baroj ma shab nabët Shab be ma da të khob nabët Shab të bajodi ma bedor be bistari Ju har qizi ba mehre ba khundo daj të ra o qa Ma që poja ndos peshi poji ju kadëm sad afsus Mara badi marg ma moqa Ti intizor me shidi neki ju intizor nashit ki khona da mara Kaj baroj do të danëm o qa dar tarafët sad darek Baroj në rasi danëm o qa ba kadrë sad darek Name arzan o zaninoj dë një batari muhët Afsus ki ruda nevo megum boloj gurët